навора айкиҷо шурӯъ кунем бо далши бошо кунем фақат бородар азиз. ана марҳамат хона якта чоретажа наворотон мекунем бачаҳо. Чоретажа нигоҳ кунед. Ана дӯстон мен мошинам савдо мешава. Хай оид ям мошинам ҳамин номерои соҳибхона қа чахчах кунем. Ин печкаро дидем дӯстон, ҳамин печка ҳоли бо 2 метр нишон метавем. Бо тайғавас бурадаги мақсад 2 метр болора гарм мекунам. ҳоли нишон метавем. ина бародар азиз чӣ хел меҳнат кардем. Ассалому алайкум дӯстон, мардум, тамошобинои муҳтарам, обуначиҳои канали Саудо ТВ. Якта чоретажа наворотон мекунем бачаҳо. Чоретажа нигоҳ кунед. Нархи зурай. Мо дар шаҳри Ваҳдат қарор дорем бача азиз. Ҷамоати Раҷаб Исмоил, деҳаи Хоҷабойқил. Номи пешинаш чи ака? Номи пешинаш Хоҷабойқили ҳозира мисол пешина чи? Байни Саудо ҷумҳурӣ. Фаҳмо. Ай ҳамиҷа ба ҳаму центри Ваҳдата чанд километр роҳ? 3 километр бачаҳо. Ай ҳамиҷа ба Ваҳдата. Хай раҳ аст, балта нишонтон метем бо. Хоб ҷамоати деҳоти Раҷаб Исмоил, деҳаи Ситораи Сурх бачаҳо диден? Деҳаи Ситораи Сурх ина. Анами хонаро наворотон мекунам. Хона просто дӯстон бо тамоми санъат шай. Шумо навора тамошо кунед. Худо хоҳад навори беҳтарин хона маъқултон мешава ҳама тарафа. Ина дӯстон. Ина раста. Растаи бо бачаҳо. ина дӯстони гиромӣ. Ҳавлӣ медорем тамошо кунед. Акай дарвоза чанд ба чанда? 470 беғарзи дарчаш. Ҳамаш 470 мешавад. Дарчаш. Иҷа чанда? 120 470. Хулоса ки 590 мешавад. Дарвозаи 590 бача азиз нигоҳ кунед. Ин ҳолат. Калодес атокча. Бародари азиз, ами навора шумо фақат сабр карда тамошо кунед. Ма тамоми нозукиҳош қати мефаҳмонам хонара нишонтон метавам. Баъде ки маъқул шид, баъд зангза бигиренаш. ин хонара хонаи орзуҳо меган дӯстон. Ин хона хонаи орзуҳо ай. ҳама тараф. Ака мо мефаҳмонем хони. Подписчикора хушо нишон метавам хонара. Беягон камди иншаллоҳ. Лайкотон гузорен дар канали мо ҳозир подписа сакне бачаҳо. Агар хоҳем хеле хонаҳои арзон бисёр шава, фақат лайк, поделиться ва подписаться бача азиз. Ин мошина фурӯшӣ буд? Комуша фурӯшӣ монда буд? Хоб, оиди ин мошинам хай бо чахчах мекунем бача азиз. Нигоҳ кунед. Ин мошинам савдо мешава. Хай оиди ин мошинам ҳамин номерои соҳибхона қа чахчах кунем. Хоб, нигоҳ кунед бача азиз. Тагш подвал 1 этаж, 2 этаж. Хоб общий 2 этаж, поён подвал 3 этаж, болош хай мансард мешава ка? Мансард қати 4 та мешава. Хай криша хулоса. Ҳавлиро нишон тем баъд хонаҳоро дӯстон азиз. Иҷа таги дарвоза айна. Ҳамин ҳолат кардаген. Карават падарка кадомитон мегирин. Рушудка кардаги 4 тараф маҳкам кардаги ай. Дидесем бача азиз? 4 тараф маҳкам. Иҷа мешава якамаш. Ина ҳамин ҳолат. Дӯстон бания. Инами бания ай. Банияи фасон. дар иҷа чӣ боша? Тандурхона дӯстон азиз. ина тандурхона. дар дохилиш мешавад тапакхона. тиреза. тарафи сеюм мерем дӯстон азиз. иҷа пони рӯшодка кардагиай. та дарахт ҳавли ҳамвор. Замин қувваи хуб дора барои агародкорӣ. иҷаш дӯстон ҳоҷатхона. дитта. дидесте? ина ҳоҷатхонаш. иҷаш мешавад дӯстон азиз кӯмурхона мегена.
خلاصه کی аллоу хона дӯстон, ина аллоу хона, ана ҳамин ҳолат аллоу хонаи мо. хуб, ина ҳамин ҳолат дӯстон азиз. наворо айкиҷо шурӯъ кунем бо донши. ин тараф дӯстон пушти хонаро бинем, баъд иҷа мерем, ҳамин тамед рӯем. ина дӯстон азиз навеса диден? ина гирдаш фонни навес кардагиай. оҷа бо лесенсиясои парада ози айтон нишон дем бо. иҷа дӯстон подвал. иҷа подвалай. шутка. лесенса. дари главни. ина дӯстон азиз подвал. калидорш якта, дута, сета тақсим мешава. айҷа меем. нигоҳ кунед бародаро, озод ба ҳазур мақсад сар намераса. ина карточка, тиреза барои берунаи подвал, дута тиреза дора. хонаи орзуҳоро бигиринеш. иҷа чӣ боша? дуюм хонача. ина дӯстон, ин ҳолат. подвала бинед чӣ хел фасон. стяжка. иҷа боша сеюмаш. сеюм хонаи подвал дӯстон. хеле кардагӣ тайёр, мақсад орд мемонен, гандум мемонен, равған мемонен, ягон шакар мемонен, як чизтона банкора мегзорен. стиляж меганам, хеле кардагӣ дута тиреза дорад дӯстон азиз. ина ҳамин ҳолат. ана ака ай ҳаминҷа дӯстон метонен шумо метонен дуюм этаж буроен, мақсад якум этаж буроен. ина ҳозир иҷа нишонтон метавам ай парабо. итар роҳ ҳастай барои якум этаж биромадан роҳ кардагиан. айҷа мебуроен нишон метавам. иҷа хелш. ина дӯстон рафти тамошои навор лайко хати поддержка кунем. фақат ҳамин дастгирӣ шава, иншоалло наворо мешава хлоха. иҷа чӣ буда ка та меҳмонхона буд? як хона хушоқай ҳа? ҳам меҳмонхона нишон тем. меҳмонхона нишон тем ака, баъд уси хонаҳои дига дабрем. ина дӯстон ҳамира дидастен чӣ хела ина? навеси беҳтарин бародар азиз. ина меҳмонхона. бисмиллаҳи раҳмани раҳим. бача хонаро бинем. абой. ин шикатур абой чӣ хеле хулоса. нигоҳ кунед бародар азиз ина. ленони. тахто. ина. болора нигоҳ кунем бачаҳо. мега ҳамин тахтаеро ай Россия вардем, мега ай Россия вардем. инам хеле шикадем хулоса. ина дӯстон азиз. ина хона. через меҳмонхона бачаҳо ис омадем, мешава роҳ ҳастай. иҷа мешава якум этаж бад. дидасен роҳ? иҷа роҳ. итам будак бародар азиз, итам роҳ ҳастай. ина ита роҳ буд. ана иҷа дӯстон мешава якум этажи мо. якум этаж. фикр мекунем ки ҳамин чиз шумо да долга мебара бардо, дол мебари тахто ҳамаш расистки лак кардагӣ фасон хушрӯ. ина ҳамин печкаро дидем дӯстон, ҳамин печка ҳоли бо дуюм этаж нишон метавем, бо тутаи ғавс барадагӣ мақсад дуюм этаж болора гарм мекунад, ҳоли нишонтон метавем бо. ина дӯстон ина дуюм хона. телевизор, кондитсионер, ина ми ҳолат. тиреза. бо тиреза чиш маҳкам мешава дӯстон. ина поён мешава, боло мешава бо болош мекунем. ин буд дуюм хона дӯстон. дуюм хона буд.
Ака исто? И шифонер бошай, чӣ бошай? И раҳои ки ку бинем. Шифонер ролики. Ҳои ки нена подписчика ма тамошо куна. Ина бародар азиз. Чӣ хел меҳнат кардем, махкам меҳнат кардем. Инҷа курпачо. Хулоса чизи чора мепартем, бачаҳо низамед намешавад. Диден? Чизе ҳаст дар навор нишон додастем. Мақсад ҳоҷат ба беҳуда зангзан нашавад дӯстон. Чизе ҳаст ҳамаша мефаҳмонем. Якта буд, ду хона буд. Ана инҷа хонаи сеюм дӯстон. Хонаи сеюм. Я. хай ака баъзе хонаҳо дар мақсад мебинем абои кардаги абоиро кӯдако як сол ду сол ҷазираш мекунанд, ки тахтай дӯстон вообще-то ҷазир намеша. Ҳамин чизи мебинен расистика дӯстон, мебинен. Ҳатто ҳамеша расистика даган. Ина. Ин одаме ки ҳавасманден, сум дорен, ина оштон шава. Бигиринаш бародар азиз. Се хона дар якум этаж. Инҷа мешавад дӯстон азиз. Хуб ҳоҷатхона шамҷа буд? Ҳоҷатхона усе нишон дидем а? Инҷа баня фақат дӯстон, дар якум этаж баня. Мошинаи ҷомашӯӣ, овоз кор кеста ҳама? Ина ов дӯстон азиз. Ина ов. Мотор. Аҳа. Ина дӯстон азиз. Ина. Масъалаи баняш. Бародари гиромӣ. Инҷа ака овотон 24 соатае, а? Гӯшки детона дорем. Задагиам бисёр га. Чай детона. Ой, мо гӯям як боша 24 соат ҷой дорем. Башни кафка мекунед, а? Башни, башни 24 соат. Ҳамин шакае ки тахтае ки оҳанай. Тахтаги задена ёра? Ой, бетона болош тахта зади. Чош тахтая? О. Дӯстон лесенсаи тахтагӣ. Ина дӯстон азиз. Инҷа бо тиреза дора. Шумо тамошо кунед фақат бародар азиз. Ана марҳамат хона. Ина дӯстон. Инҷа бо калидор. дар инҷа бо се хона тақсим мешавад ка. Як хона, ду хона, се хона. Хонаи як дӯстони азиз. Шумо дар поён фаҳмондум якум этажа ки печка, анами тутаи печка бачаҳо азиз дуюм этаж омад ғавз шид. Вақте ки алов мекунем ҳамин хона пони гарм мешавад дӯстон, медонед? Хеле шароитам хулоса ҳастай. Ина марҳамат. Треза. Прямо роҳ берун. Дахона ҳамсо. Ина ми ҳолат кардин ша. Инҷа рака чӣ кардан хеле кафел кардан ки ина гарми бадай насӯзад дӯстон ё. Ҳамиден. Расчёт гирифтагида ҳамин ба тамоми санъат дизайнери хуб қати проекти беҳтарин. Инҷа дӯстон панҷум хона мешавад. Се хона, ин чорум хона буд, инҷаш панҷум хона, инҷа шашум. Дӯстон азиз. Хонаҳо ҳамаш калон дӯстон. Ҳамин 6 ба 3, 4 ба 5, 6 ба 4 ҳар хела хулоса. Ина. Тахтоша бинен, плинтусро бинен. Ина дӯстон азиз. Ина аловхонара аммо дута шамс мебурояд дӯстон азиз. Агар отимо хоб дарҷа чӣ боша? Хонаи шашум. Ина дӯстон азиз, хонаи фурӯши шашум.
اینا مرحمت چیزی که هست خشرو تماشا کنین یگان جای نفهم باشه اگر ویدیو نوارا پفتور کرده تماشا کنین دوستان همشه اینا فهموندیم اینا نشانتون دادیم اینا تریزه خلاصه پایان میریم درباره مکتب مسجد صدیق بایش معلومات میتیم یا چیگه مونده که همی این همی چیه که اینا میره ما حیران جنم چیسته که نشان تین چی باشه ای تماشا کنین که چی باشه این برای منصر برامدنه که سیرهی سرته هی انا دوستان انا شرایط من شرایط اینا بلوش برای نمیشکنه که برای کو اینا برادرای عزیز اکاو بلو چند که کشل باشه بین ما برام نشانتون کو کو یک بلو را نشانتیم بعد کو پایان میفراییم بسم الله الرحمن خلاصه دوستان چردکم کلون های های توری بود دسته تمام که این رو بعد محکم بکنیم امی ای همیجا که مکتب تون چند خد دورای؟ مکتب مو همیه 400 متر گویده 400 متر مکتب دورای مسجد چند خد دورای؟ چند مسجد دورای نکه همینجا؟ مسجد دیتا باین دو مسجدی دو مسجد باینش اینکه همون مسجدی 5 وقته جمع خون دورین؟ جمع خونی هسته؟ 1 کیلومتر بیشتر جمع خونی داره خب هر داشتن جمع خونی یک یگانش 5 وقته خولیه بعد اکا مسئله بیمارخونه اپتیکش چکی جو باشه یا هسته؟ دو تا اپتیک هسته ها؟ دو دکترخانه دو اپتیک مغازه داره که اینجا؟ یا گله مغازه ها خلاصه خب نرخی خونه چند سمه که نرخی خونه؟ خیلی واریانتی چی داره نه که کردیت نیسته کردیت واریانت نیسته ها؟ علیشی واریانت نیسته سومی نقد کجا باشه خونه علیش میکنین؟ دوموی نو بالای سومتا نه 1,450,000 سومان خونه تون آخر دوستان ببینه علیشی واریانت فقط در همین برتن باشه دوم باشه این هم ماشین که چند سمه ماشین شاید باشه ماشین خرام 10,008 ها 60,000 سومان محکم کنه که او یک ساله حجت داره ها اسراجی خیچی بگ دوستان عزیز خیلی کدو میتونن در کره ایوی دی مثلا زنگ بزنن دوستان پرسونشن کدا سون در کره ساده یک چور تریمپورت ها یک چور سپی دوستان عزیز اروپا در کار فهمیدم خب اینا 91 نوارا جنبست میکنیم اکا خلاصه که فقط کنکریت خریدارو زنگ زنه انشالله این ما زنگ زنه چند قرض میکنیم پریمین یا میکنیم سودو میشه خلاصه زینه باشین بچه عزیز رحمت که ما را تماشا میکنین خانه به نرخ ارزنده هست یا اینکه نیست دوستان همیشه هم کامنتر یکنین اجازهتون میکنیم رقمای خودم میگذارم چیزی که داریم برای رکلام یا روان میکنین یا که خودم میام خانه هاتون رو نوار میکنم در همین واتساپ ما روی اکران تندای مراجعه کن خدا خواهد اومده ای پیش خانه تون رو نوار میکنیم زنده باشین بچه از رحمت که ما را تماشا میکنیم